салому алайкум дӯстон ва бародарони азиз, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шероинар, иншоалло мутмаинам ки аҳволтон созай, настроятон хубай бародаро. имрӯз мо баҳри шумо якчанд мошин гирифтагием ки иншоалло ин мошинаи мо шумода махкул мешавад. Мошин гирифтагием аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Душанбе ва аз ноҳияи Ёвонам ҳастай бародаро. боварӣ дорам ки навори имрӯзамон иншоалло навори ҷолиб мегзарад, на он қадар навори дарозай. бачако касе ки нав омагиай бизанед лайк, подписатсияра, касе ки меҳмонай бародаро ин видеора поделитсия кунед дар дараҷаи максималӣ. иншоалло ки навори мо ба шумо махкул мешавад. салом алайкум дӯстони азиз, агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск семоҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Сауди ТВ гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунед, ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Сауди ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, uchlik registratsiya 7000 rubl. raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. город Подольскда. марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба эълони якими имрӯзамон. эълони якими мо BMW 7 series бачако. солаш кӯна нестай, мошинча души, мошини девонаи сиёҳаи рангаш, агар якта темнитиш кунӣ бо девона мешавад. солаш 2003. мошин қарор дора дар Ваҳдатай, дар шаҳри Ваҳдат. нархша мега 55000 сомонӣ. холи бензинай бачако, холи бензинай. абё моторш 4x4, мошинча автоматикай. рақамош ҳамҷа ҳастай, охирш 7347. занг бизанед марҳамат. мошин аҷоиботай, тамоми чизош, документош 1 сола, тонировкаш 3 моҳ, расход айда то 14 зависид мекунад. ҳай мекунӣ мегарди мақсад. ина марҳамат бародаро, касе ки маъқул бошад BMW 7 series ба гумонам ки ӯ қадар қиматам нестай. агар маъқултон шида боша марҳамат занг бизанед бачако. айноми канали мо иншоалло арзонтон мекунад. мегзарем ба эълони диюми имрӯзамон. эълони диюми имрӯзаи мо Opel Astra AJ. солаш навай 2006. мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша мега 70000 сомонӣ. холи бензинай. абё моторша бигирем агар 1.6 авишни. коробкаш механика. охирш 0412 рақамош. мошин вагон тоза, автопилот, датчик, даждяк, цветной, штоприбор. уқа арзони бад намешава. мондагӣ саволо мега тариқи телефонӣ. ина марҳамат бародаро. Opel Astra AJ. касе ки Opel Astra AJ мегира, шербачо зангш бизанед. мошинча дараи риж гаштагиай, китам хурдаги нестай, ранг сиёб даст. агар ира тонировка кунӣ, сия кунӣ, бо аида зуртар мешавад. марҳамат, касе зангш мезанад бародарҷон. мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. ассалому алайкум мардуми асалхӯр. асали тоза бо гарантия, асали тавилдара майз ки дорем меган, килош 80 сомон. қариб 1 тонн асал дорем меган. касоне аз 10 кило зиёд мегира, даставкаш мекунен то хонаша. успет кунен, занг занен, рақамои ҳамин 0034 45 105 занг бизанен. WhatsApp шунам ҳастай, муроҷиат кунен аз номи канали Сауди ТВ. муроҷиат кунен бачаҳо. барои реклама дар бораи имо WhatsApp мондагиам муроҷиат кунен. асали тозаи бачаҳо. марамат занг бизанен, маслиҳат кунен, бо арзона мешавад. мегзарем ба эълони чорumi имрӯзамон. эълони чорumi имрӯзаи мо Mazda CI. солаш кӯҳна нест, солаш нав, беҳад мошинчаи нав. дар шаҳри Душанбе қарор дорад мошин. нархша мега 50000 сомонӣ. бензин плюс газай. абё моторша бигирем агар 1.6. мошинча автоматика ҳай. охирш 0101 телефоншай. марҳамат зангш бизанем. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бо савдо мешавад. тафсилоти бештар бо тариқи телефон. машина в хорошем состоянии. ухажаенное состояние подробно по телефону. ина марҳамат бародаро.
ба эълони панҷумон мегзарем бародаро. эълони панҷумон ваз 21/07 солиш 2007 сол. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша мега 23000 сомонӣ. мошин холи бензинай. абё моторша бигирем агар 1.6 коробкаш механика 933 02 19 и рақамҳои телефони худшай. ина каси да мақул баша марҳамат занг бизанен. 1.6 инжектор. ягон расход надора. мешини ҳай мекунӣ. мақсад мошинча срочно фурӯшай. ина марҳамат бардоро. ваз 2107 мон меген. дар комментария иншоалло гапи шуморо мо дар замин намондем. ина марҳамат мақбултон боша. зангш бизанед шерои нар. мегзарем ба эълони шашми имрӯзамон. эълони шашми мо чие? Opel Astra F. Opel Astra F хароам бисёр мақсад бисёр суроғ мекунанд дар комментария. меган акаҷон Opel Astra F мон, Opel Astra H, BMW, Lexus. мо иншоалло гапи шуморо дар замин намонем бардоро. қарор дорам мошин дар ноҳияи Ёвон. нархш 36000 сомонӣ мегӯяд. солиш 1997. бензин плюс газай. абё моторша бигирем агар 1.6 коробкаш механика. ҳуҷҷатош 7 моҳ дорад. телефонш охириш 0300 телефон дастишай 96 95 ватсап шай. ҳолати мошин созай бо савдо меша. мақсад каси да махул бошад марҳамат шервина. занч бизанед Opel Astra F харо. гап занен иншоалло айнуми канали мо именой бо ягон сум шумода арзон мекуна. ана мегзарем ба эълони ҳафтумон. бародарҷон агар ховуд бурдеса боша бихея робота бошу иншоалло ховуд мепарашер бача. эълони ҳафтумонро тамошо кар. мегзарем Opel Vectra A солиш 1993. ин мошинам қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 21000 сомонӣ мега. бензин плюс газай. абё моторш 1.6 как обычно ҳар оддӣ. коробкаш механикай. охириш 20 номерошай. номери дастиш. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100% ходовой нав кадагӣ. документ афсус надошта будааст. 4 баллони 50%. мақсад срочно фурӯхтан дар курай. бародарда сум дар курай агар мақбултон боша иншоалло ки занг бизанен бо ягон сум дига шумода арзон ка меташиронед. бародарҷоно бахилӣ намекунем. ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш касе ки нав омадаи дар канали мо илтимос бизанен ҳамо лайк подписатсияро. видеоро дар дараҷаи максималӣ падилитса мекунем. бахилӣ намекунем. бахилӣ фоида нестай. бо иншоалло ки шумо ҳамаи канали мо ягон молу маҳсулот ягон мошин иншоалло ки меёвен. касе да ки хона мошин реклама кардани телефонамон дар аввали видео ҳастай шероинар. раҳмат ки имрӯз моро тамошо кардем. то видеоҳои оянда бародаро.